паспорт гирифтан ҳамин хелшидагие ки дар як сол зиёда аз 3 та кишид вақти гапҳои мара ақл намегирад ки хуб бифаҳмед. Салом тамошобинони барномаҳои Сорбон Сафаров. дар мавзӯи гирифтани паспорти российский дар соли 2025 як чанд тағйироту иловаҳо шидагиай пешкаши шумо мегардонем. лайк монед ва бо диққат тамошо кунед. нафарҳое ки бихоҳем фаҳмидан ки дар номи шумо дар Россия ягон нарушение, ягон штраф ҳаст ё ин ки не, дар ҳолати ин чизора доштан номи шумо дар чорни списка меғалтад. номери WhatsApp да бинависонед, проверкаи нарушенияҳои шуморо мекунанд ва ҷавобша мегӯянд. мавзӯи асосии имрӯзаи мо дар соли 2025 якчанд тағйирот ва иловаҳо дар қонунгузории Федератсияи Русия оиди гирифтани шаҳрвандии ин кишвар ба амал омадааст. яке аз тағйиротҳо дар бораи ЗАГСи қалбакӣ кардан, яъне ки мо дар барномаҳои гузашта гуфта будем оиди фиктивни брак ва оиди нафарҳое ки фарзанд ба дунё мебиёранд, нафарҳое ки мехоҳанд ки гражданствои Федератсияи Русияро бо тариқи ягон зани рус дастрас бикунанд, айни ҳол бо тариқи ЗАГС паспорт гирифтан ҳамин хелшидагие ки шуморо мисол тафтиш кардан мебароянд. ҳамон ЗАГСе ки шумо кардагӣ ҳастед бояд на камтар аз 3 сол бошад. аз 3 сол кам боша ЗАГСи шумо аллакай ҳуҷҷатҳои шуморо барои гирифтани паспорти российский қабул намекунанд. ва инчунин боз як тағйироти иловаҳош дар бораи ие мебошад ки ҳамон нафаре хати шумо ЗАГС карданӣ мешавед ва бо воситаи ӯ мехоҳед ки паспорти Россияро бигиред, бояд ки регистратсияҳои шумо дар якҷоягӣ дар як ҷо кардагӣ бошад. дар ҳолате ки тафтиш мекунанд регистратсияи шумо дар дигар ҷо бошад ва регистратсияи нафаре ки шумо ба воситаи ЗАГС паспорт гирифтанӣ мешавед дар дигар ҷо бошад, аллакай иран фиктивни брак ба ҳисоб меравад ва ҳуҷҷатҳои шуморо қабул намекунанд. ва боз яке аз тағйирот ва иловаҳое ки барои гирифтани паспорт шидагие, вақте ки шумо ЗАГС мекунед, мисол бо ягон зани рус паспорт гирифтанӣ мешавед, ҳатман бояд ки як фарзанд аз ана ҳамон дар рафти зиндагӣ ба дунё овардагӣ бошанд. ин якчанд тағйирот ва иловаҳо дар бораи гирифтани паспорти российский барои шаҳрвандони хориҷӣ шид. акнун комментарияҳои шуморо мехонем ва ба саволот ҷавоб мегардонем. бо диққат гӯш кунед. границаи Қазоқистон сафар кардан бихоҳед, агар ҳуҷҷатам надошта бошед, ин одамо шуморо метавонанд ки аз граница бигзаронанд. номерошон мебуранд, қатишон ҳамсӯҳбат кунед, ба дили пир сафар кунед. Талбаков нависонда. ассалому алайкум акаи Сорбон. менависам, ответ наметен. ман худам дар мулки Россия ҳастам ва мехоҳам ки оилама биёрам барои табобат, аммо русиро пурра намефаҳмам ва телефон надорам. дар аэропорт ғам наметиҳанд бе телефондорора. барои телефон, барои тафтиши дополнительни дар назар дошта бошед, ин чиз вобаста аз тақдири ҳар як кас бигем зависитай ва барои табобат ки сафар кунанд, вероятност бисёртаре ба Федератсияи Русия ворид шидан шонда. ё як чизи дигаре ки ҳамон ҷое ки табобат мераванд, аз ҳамон беморхона, аз сардухтур метавонед ки ягон коғаз гирифта равон кунед ва ҳамчунин ба монанди даъватнома ба ҳамон клиника ё ба ҳамон духтури давлатӣ сафар карда мерава озод. Али нависондай. Сорбон. ман аз давлатая корона қарздорам. 5 сол споридам. яъне вид на жительство ягон зарар дорад. дар 5 сола споридан барои қарздидор ҳама ҳолат дорад. на вобаста аз ӯе ки шумо 5 сола меспоред ё ки аз Россия мебароед ё ки паспорти российский намеспоред, ҳамин қарзора дар ҳама ҳолат мақсад биспоред. чунки дар ҳолати наспоридану саркашӣ кардан метавонанд ки ба шумо мушкилӣ биёранд. як нафари дигар нависондай. ассалому алайкум ака. сози хубӣ, саломатиёт хубай. ҳамин штрафи ДПС ягон зарар дорад дар документҳо. шукронаи худованд бародар азиз, мо хубем, созем. тамоми намуди штрафҳо дар як сол зиёда аз 3 та кишид, зарараш ҳамин мебошад ки метавонанд шуморо запрет на въезд бикунанд. мансур нависондай. ассалому алайкум бародаро. ҳамин куҷо да проверка мекунанд ки сроки депорта бидонанд чанд қад мондагиай. касе дона илтимос бинависа. пешакӣ ҳазор раҳмат. ҷои боваринок ман ба шумо доим мегӯям ки шуғли аҳолӣ мебошад. ҳамонҷо да бигем, рафта муроҷиат мекунед ва тамоми маълумотҳои дурустро ба шумо мегӯям. як нафари дигар нависондай. салом алайкум. студентский билет чихе ай куҷо бигирем? ҷавоб медодем илтимос. агар барои аз документ озод шидан ҳамин чиза гирифтанӣ бошед, хубаш нагиред. мисол барои таҳсил кардан бошад, мерен мақсад ҳуҷҷат пешниҳод мекунем ба ягон донишгоҳ ё ба ягон коллеҷ ва ин чиза дастрас мекунем.
як нафари дигар нависондае ки ассалому алайкум акаи Соробон, ман мегӯям ки студентский билет бигирам, кор кунам. Ҳамин ҳуҷҷатҳо ба назар мерасад, яъне беҳуҷҷат дар назар дорам. мо чӣ хеле ки дар саволи гузашта гуфтем, студентский билета барои аз ҳуҷҷат гирифтан озод шудан агар гирифтанӣ бошен, хубаш нагирен ки мисол проблемаи худтон мешавад. як нафари дигар нависонда дигар кор надорӣ, чӣ мегӯӣ худат намедонӣ. ман хуб нағз медонам ки ман чӣ мегӯям, вақти гапҳои мара ақлат намегирад ки хуб бифаҳмӣ. як нафари дигар нависонда ман иҷада Россияда ЗАГС дорам, ҳам уҷада Тоҷикистонда. ба основание очам 5 сола споридам. Чӣ мешавад? Хелиш нафаҳмидем ки ҳам дар уҷа ЗАГС дошта бошем, ҳам дар иҷо ЗАГС яктарафа мешавад. бародари азиз, ба основание барои паспорт гирифтан авостаи модар интизори муҳлат мешавем. муҳлат ки ба охир расид, баъдан метавонем ки дастрас бикунем ин ҳуҷҷатро. тамошобинони азиз ва гироми қадр, навори имрӯзаро ҷамъбаст мекунем. то видеоҳои дигар, худованд ҳамаи мо шуморо нигаҳбон бошад.